шумода я савол, ҳамин квартира 320,000 меарза ё ин ки не? Квартираи фурӯшӣ дар ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ, кӯчаи Техника, ҷойи ободи бадай бачо. Саъди доми 11 центрда қарор дорад. Духонага 42 квадратай, дар этажи дуюм канализатсия дорад. 320,000 сомонӣ. хонахарои муҳтарам, хонаҳоро мега ремонти нав кардем, бо тамоми шароитҳои хубу замонавӣ кардем ша. Хай як маблағ лозимай савдош мекунем. чихеле ки дар навор мебинед ҳамин ҳолатай, ана ҳамин чиза 320,000 духонага 42 квадрат, ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ, Душанбе гуфта перепути накунем бачаҳои азиз. Дар ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ. ҳамин арзанда ба 320 ҳаст ё ин ки нест бачо? Мо комментҳои шуморо ждад мекунем. баъдан дӯстони азиз, баъдан ватсапи ман мондагиай барои қабули реклама чизе ки дорем роӣ кунен. ютуб канали Сауду ТВ якчанд сайтҳо рекламагузорӣ мешавад. агар бутонен падилиса кунен, чунки хона арзонай, бояд ки савдо шава. акада сум дар корай бачаҳо, марамат занг бизанен. поён дар ватсапи Сауду ТВ чизе ҳастай роӣ кунен, реклама када фурӯшта мегузорем бачаҳои азиз.